Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Диҷей. Номи ман Шаҳром. Имрӯз пешкаши шумо як хонаро мекунем ки ҷойгир аст дар ҳамин бино. Дар 12-ум ошонааш ҷойгир аст. Худи бино қарор аст дар назди посольствои Турсия ва ватан, дӯстони гиромии доми ватанай болотарда 100 барг мебошад. Марҳамат, хонаро шурӯъ мекунем. Маркази шаҳри Душанбеда ду хонага мебошад бо масоҳати 83 метри квадратӣ. Масоҳаташ бениҳоят калон, хонаҳошам калон-калонанд. Ина дӯстони гиромӣ, якум ҳуҷраш мебошад. Ина бардоро и домай пеши ҳами доми ватанай. Их агар боло равӣ пайкару танг мешавад. инҷо ҳоҷатхона, ванна, инҷо кухни, ва инҷо бошад дуюм ҳуҷра. хона коробкае беремонт дар доми навастройка. худи дом аз 12 ошона иборат аст. хона дар 12-ум ошонаш. хона споридагиай элитни дом ба ҳисоб меравад. сари роҳай дар маркази шаҳри Душанбе. нархи хона $55,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран навистагиай. рақамҳои соҳибшон навистагиай 001016691. рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Россия плюс 7 қати сар мешаванд. WhatsApp доранд. нархаш боз савдоам дорад. ҷош бениҳоят ҷои хубай. мактаб, садик, ҳама чӣ дар наздикиш мебошад. маркази шаҳр ва ҷои оромие. ба ҳамин навора буд мекунем. То боздид дӯстони гиромӣ, ҳатман лайкро фаромӯш накунед. То боздид. барори кор шумода. ина бародаро доми ватан.